شروع از 1 август алакай қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои гузариш ба низоми ғайринақдӣ мавриди амал қарор мегирад. аз ин рӯ корхонаи идораҳои шаҳру навоҳии вилояти хатлон ки хизматрасониҳои пулакиро ба аҳолӣ пешниҳод мекунанд барои дар амал татбиқ кардани қарори мазкур чораҳои зарурӣ рӯи кор овардаанд. мо шуруъ аз моҳи январи соли 2021 тамоми ҳисобу китобро ба системаи биллинг ки ҳамрадифи ҳамин ғайринақдӣ мебошад ба роҳ мондагӣ. бениҳоят ин ҳадаф гӯем ин қарор саривақтӣ буда асосан дар самти кам намудани омилҳои инсонӣ роҳ надодан ба амалҳои коррупсионӣ бениҳоят хуб мебошад. дар ҳамин баробар аз тамоми хоҷагии халқи шаҳри Бухтор аз шаҳрвандон хоҳиш мекунам ки шуруъ аз 1 августи соли 2023 метавонанд ки дар вақти ҳисобварақа пешниҳод намудан аз тарафи назоратчии мо дар назди хонаашон озодона дар суратҳисоби худашон ба воситаи ҳамёни мобилиашон пурра ҳаққи истифодаи нерӯи барқро пардохт намоянд ки ин яке аз самтҳои шаффоф яъне ки маблағи супоридааш ба нуқтаи асосӣ мерасад. ҳарчанд қисми зиёди истифодабарандагони нерӯи барқ ё худ муштариёни маишии шабакаҳои барқии шаҳри Левакан то имрӯз аз кортҳои махсус истифода бурда пардохти онро ҳам тавассути корт анҷом медоданд, аммо ҳаминак маҷбуранд ба низоми ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ рӯ оваранд. муштариёни маишӣ дар умум 9975 ададро ташкил медиҳад ки аз инҳо аллакай қисмати зиёди дохили шарак ба ҳисобкунакҳои кортӣ пайваста ҳастанд ки шумораи умумии онҳо 3503 ададро ташкил медиҳад. дар системаи кортии шабакаҳои барқии шаҳри Левакан аллакай оиди ин масъала таҷрибаи кофӣ ҳаст ва дар қисмати дигараш бошад дар ин самт корбарӣ рафта истодааст ва бахусус он корхонаҳо ташкилотҳое ки ба тариқи нақдӣ то имрӯз пардохт мекарданд аллакай онҳо аз бонкҳо кортҳои махсус дастрас намуда пардохтҳои ғайринақдиро бо шабакаҳои барқии шаҳри Левакан анҷом медиҳанд. ба гуфтаи масъулин аз ин баъд сокинонро зарур меояд тавассути заминабарномаҳои мобилӣ, шабакаҳои терминалӣ ва дигар роҳу усулҳои хизматрасонии фосилавии бонкӣ пардохти ғайринақдии хизматрасонии давлатиро ба роҳ монанд. гузариш ба ин низом имкон медиҳад сокинон аз дилхоҳ мавзеъ бидуни ташвиш бо истифода аз ҳамёнҳои электронии бонкии худ ҳаққи хизматрасониҳои қувваи барқ, об, хизматрасониҳои коммуналӣ, нақлиёти ҷамъиятӣ, бозрасии давлатии автомобилӣ, тандурустӣ, алоқаи телефони шаҳрӣ, хизматрасониҳои бахшҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва маблағҳои андозу дигар хизматрасониҳои давлатиро супуранд. аллакай тибқи барномаи кам намудани талафоти нерӯ дар шаҳри Бухтор корҳои омӯзишӣ рафта истодааст ки асосан ин барнома баъд аз амалӣ гардидааш ба воситаи тариқи онлайн ҳисобкунакҳои интеллектуалӣ кор мекунанд. айнан ҳамин маблағро ғайринақдӣ қабул мекунад бе воситаи назоратчӣ, яъне ки ҳар як муштарӣ метавонад ба воситаи ҳамёни мобилӣ аз хонаи худ вақти баъд аз смс паёмак омадан ба телефон ба рақами телефони он дарҳол пардохт намояд ҳаққи истифодаи нерӯи барқ то 15 ҳар моҳ. барои дар амал татбиқ намудани ин фармонҳо аллакай мо шабакаҳои барқии шаҳри Бухтор омодаем. чӣ хеле ки ман зикр намудам, шуруъ аз 1 август метавонанд тамоми шаҳрвандон дар суратҳисоби худашон баъд аз пешниҳод намудан ҳисобварақаи назоратчии мо ба воситаи ҳамёни мобилӣ пардохт намоянд. дар воқеъ гузариш ба пардохти ғайринақдӣ ба сарфаи вақту хароҷоти иловагии муштариён мусоидат менамояд. бояд дар назар дошт ки минбаъд пардохт намудани хизматрасониҳои давлатӣ танҳо ба таври ғайринақдӣ ҷараён мегирад. низоми пардохтҳои ғайринақдӣ талаботи аҳолиро ба пули нақд коҳиш дода, навбатпойиро дар назди банкомату хазинаи ташкилотҳои қарзии молиявӣ барои гирифтани пули нақд аз байн мебарад ва боиси сарфаи вақту хароҷоти иловагии муштариён мегардад.